як сокини ноҳияи грайвонони вилояти Белград ки рӯзи пеш ба ин минтақа диверсантҳо аз Украина ҳамла карда буданд, ҳангоми ба истило эвакуатсия ба ҳалокат расидааст. Дар ин бора волии вилоят Вячеслав Гладков хабар дод. ҷузъиёти ҳодиса оварда намешавад. Танҳо таъкид шудааст ки ин зан 82 сол дошта ҳамроҳи писар ва келинаш дар автобус буд. рӯзи гузашта мақомот сокинонро аз минтақаи грайвонон ба макони амн кӯчонданд. ба қавли Вячеслав Гладков, феълан нирӯҳои вазорати дифоъ якҷо бо сохторҳои қудратӣ ин ноҳияро поксозӣ доранд. волии вилояти Белград иддао мекунад дар он шаҳракое ки гурӯҳи диверсионӣ ворид шудааст, 2 тан аз сокинони осоишта ҷароҳат бардоштанд, аммо то ҳол нирӯҳои амниятӣ ба онҳо расида натавонистанд. бинобар ин мақомот ба сокинони беруншуда тавсия доданд ки феълан ба хонаҳояшон барнагарданд. ҳамчунин дар бораи ҳамла ба деҳаи Борисовкаи вилояти Белград хабар дода мешавад. аз ҳавопаймои бесарнишин ба яке аз биноҳои маъмурӣ маводи тарканда партоб шудааст. дар бораи вуруди як гурӯҳи диверсионӣ ва иктишофӣ аз қаламрави Украина ба вилояти Белград рӯзи душанбеи 22 май маълум гашт. субҳи имрӯз дар шабакаҳои телеграм паёмҳо дар бораи задухӯр дар сарҳад пайдо шуданд. масъулияти рейдҳоро намояндагони корпуси ихтиёрии Русия ва легиони озодии Русия бар уҳда гирифтанд. ин гурӯҳҳое мебошанд ки аз шаҳрвандони Русия иборат буда ба ҷонибдорӣ аз Украина меҷанганд. мақомоти вилояти Белград ворид шудани гурӯҳҳои мусаллаҳро эътироф карданд. тибқи итлои расмӣ дасти кам 8 нафар маҷрӯҳ гардидаву чандин хона вайрон шуд. дар минтақа низоми амалиёти зидди террористӣ ҷорӣ шудааст. мақомоти маҳаллӣ мегӯянд бархе аз сокинони навоҳии назди марзӣ дар вилояти Белград хонаҳои худро тарк карданд, аммо эвакуатсияи оммавии аҳолӣ пешбинӣ нашудааст. дар айни замон занги охирин дар мактабҳои Белград ки 23 май ба нақша гирифта шуда буд ба таври фосилавӣ баргузор мегардад. намояндаи сарроёсати иктишофии вазорати дифоъи Украина Андрей Юсов гуфт, дар вилояти Белград амалиёти таъсиси минтақаи амниятӣ идома дорад. ин аввалин чунин изҳорот аст. артиши Украина маъмулан дар бораи иддаои тирпаронӣ ё тахрибкорӣ дар қаламрави Русия изҳори назар намекунад. дар навбати худ Михаил Подляк, мушовири дафтари раиси ҷумҳурии Украина, навишт, Киев ҳаводисро бо диққат пайгирӣ мекунад, аммо бо онҳо иртиботи мустақим надорад.